гуфтанд ки мусурои Японияра шумо мегирен ба Точикистона равон мекунен, ино ҳамаш мусурка мебошанд ва дигар суханҳо. Ман мехостам ба ҳамаи бародаро барои чӣ ин мошиноро мо дастрас метавонем карда. Вақте ки дар Япония ин мошино чӣ мешаванд? Солош як зара кӯҳна шудан ки гирифтанд, ин мошино налогшон қимат мешавад. Бисёри бародаро гуфтанд ки фикр карданд ки мо инора реза мекунем, ду тақсим мекунем ва чикор мекунем, инора мо Точикистон равон мекунем ва дар Точикистон инора сварка карда чикор мекунанд, мошиншон мекунем. Хуб, ба он бародаро гуфтанем ки бародарое ки шумо гуфтен мусурка ҳастанд, мусуроро шумо равон мекунен, бибинен чӣ мошиноро мо майда мекунем ва хоҳиш мекунем ки вақте ки чизеро ки тамошо мекунем бо диққат тамошо кунен ва агар ки сухани хуб гуфта наметавонен сухан накунен. И беҳтарай, ба ҳар як инсона ҳамин беҳтарай. меган забон дар даҳон посбони сар аст бародаро. Ба ҳамон хотир аввалан салом мегӯем бар ҳамаи он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯем бародарони азиз. бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Шумо. Хуш омадем ба канали AutoLife. бародаро, мо як видео аз Япония кардагӣ будем. ҳамаи шумо хуб медонем ки мо бо ҳамроҳи ҳакаи муслим ҳамкорӣ дорем ва ҳакаи муслим аз Япония барои мо шуморо видео мекунад ва пешкаш мегардонад. ва дар видеои якум бисёри бародаро дар комментар нависонданд ки ака намешавад ки ҳамин мошинора зинда ба Точикистона равон кунен ё ин ки тарзи реза кардани ҳамин мошинора барои мора видео кунен, пешкаш бигардонен. бародаро, имрӯз мо чӣ кор мекунем? 4 мошина акаи муслим интихоб кардагӣ аст, 2 та BMW ва 2 та Mercedes. ва акаи муслим аз ман хост ки ҳамин навъро мо барои шуморо пешкаш бигардонем. худи подписчико дар комментар бинависонанд ки кадом мошинша реза кунен ва барои мора пешкаш бигардонен. бародаро, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, имрӯз акаи муслим 4 мошина аз Япония омода кардагиай. оиди мошино маълумоти хубам додагӣ аст ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем навъро то охира тамошо кунен. кадом мошинеш ки ба шумо маъқул мешавад, фикротонро дар комментар бинависонед ва мо ҳамон мошина чӣ хел реза карданша барои шуморо видео мекунем ва рӯзи душанбе насиб кардагӣ бошад барои шуморо пешкаш мегардонем. фақат дастгирӣ аз шумо бародаро, аммо бо лайкҳои худатон пешравии кори моро зиёд кунен. ба шумо тамошои хуба хон ҳастем. ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали AutoLife. хуб, бародарони азиз, ин мошиное ки шумо мебинед, ин мошиноро мо майда мекунем ва запчастшон мекунем ба Точикистона равон мекунем. ва ин видеоро барои чӣ кардестем барои шумо? мо хостем ки як зара ҳамкории қатъи шумо мустаҳкамтар шавад. ба чӣ хотир? ба хотире ки мо ба шумо ва шумо интихоб мекунем ки кадом мошина мо барои шумо ин ҳафта майда бикунем. хуб, дар бораи ҳар як мошин ва айни ҳол ма ба саволҳои шумо ки дар комментария дар барномаи якум ва дуюм омада буд ҷавоб мегӯм. хуб, дар бораи мошин Е60 М-пакет объёми 2.5, мотори простой қатъи ба тоҷикӣ мегем простой, марҳамат мотораш. хуб, мошини праворульни, марҳамат, ва каравани мебошад. марҳамат. мошин заводид мешавад. BMW Е61. ба хотири чӣ Е61? ба хотире ки каравани аст. М-пакет спорт объёми 3 қатъи. тозагӣ салон. диско размери 20. марҳамат.
و هر چیزی که در این ماشین شما میبینین چیزی که به شما را محقول میشه میتونین که زکس کنین و به شما را روان کنین. واگناش هم نو هستن. سپورت پلاس مرحوم 211 кузов, объем 3 буда. Мархамат. кузов. Нашам 211 кузов, объем 3.5. бародаро барое ки шумо интихоб кунед ки мо кадом мошина майда бикунем, мо ҳар як мошина рақам гузоштем. ин мошин ки аст мошини рақами 1, мошини рақами 2 ва инашам 211 кузов, объеми 3.5, рақами 3 ва инаиш рақами 4. хуб, саволи якум бародаро, бисёриҳо савол карданд ки ба чӣ хотир ҳамин мошиноро шумо зинда равон намекунем. хуб, ҷавоб ба саволи якум. хеле ки шумо мебинед дар Япония қариб 90% мошинҳо рулшон аз тарафи дасти рост аст, праворулька меган, анам хеле мебошад. ишам ки аст ва инаи объеми 3 қати М-пакет, ишам аз тарафи дасти рост ҳаст рулаш. ва ягона мошине ки ҷамо дорем соли 2005, объеми 3.5, 4 матик, фақат рулаш аз тарафи чи аст? Дасти чап аст. объеми 3.5, глуштили спортивни қати. ҳозир мо глуштилша месанҷем ва барои шумо нишон медиҳем. марҳамат, салони 211 рулаш аз тарафи дасти чап. глуштили чи спортивни дора. ҳозир заводидаш мекунем. гӯш кардастем. ва сабаби диюмаш ие ки солое ки мисол ҳозираш дамо майда мекунем мошино, солои 2005 поён, фақат ҳамин BMW мо соли 2007-8 мебошад ва дигараш соли 2004, 2007, 2005, 2004, 3 ҳамин хеле мебошад. ва мегзарем ба саволи дуюм. саволи дуюм, бисёри бародаро гуфтанд ки фикр карданд ки мо инора реза мекунем, ду тақсим мекунем ва чӣ кор мекунем, инора мо Точикистон равон мекунем ва дар Точикистон инора сварка карда чӣ кор мекунанд, мошиншон мекунанд. не бародарони азиз, вақте ки шумо видеоро тамошо мекунед хуб гӯш кунед. мо мегем ки мо инро запчаст мекунем ва ба Точикистон равоншон мекунем. запчаст карда инора бурида ё ки бурда сварка карда намечаспонанд дар Точикистон, инро мо запчаст мекунем. ва чӣ моторое ки шумо дидестен ва дискоҳо ва чӣ ҳар запчасте ки шумо мебинед мисол дар ҳамин мошино, агар барои шумо писанд боша ва мо бинависем, заказ кунем, мо барои шуморо равон мекунем ҳамин мошино. ва ҳар як мошине ки ман наметавонам ҳозир барои шумо ҳар як таира характеристикаша бугум, ба хотире ки видео дурудароз мешавад. як мошине ки шумо интихоб мекунед, ман ҳамун мошина дар бораш маълумот метавонам пешакӣ, баъд майдаш мекунем. хуб, бародарони азиз, саволи охирон ки имрӯз мо ҷавоб мегем ва ман бояд ин савола ҷавоб бигум, ба хотире ки бисёр нафарое ки савол навистанд, саволам не, танқид карданд, ин хел мегем танқид мегем ин суханои онҳоро, ба хотире ки гуфтанд ки мусурои Японияра шумо мегирен, ба Точикистон равон мекунен, ино ҳамаш мусурка мебошанд ва дигар суханҳо. ман мехостам ба ҳамаи бародаро бо тамоми эҳтиром ҷавоб бигум ба ҳамин саволо ва худ қазоват кунем бародарони азиз ки ҳамин мошиное ки ҳозир шумо дида истодаед ва ман ҳама ҳамиҳоро барои Точикистон майда мекунем ки бародарое ки моторои хуб мехоҳанд, моторои тоза мехоҳанд,
дар мошинои хичон бизананд ки як ками кам 6-7 сол дига бе проблема мошинои ино бигарда. Ино ҳамун мошино ҳастанд ва барои чӣ ин мошиноро мо дастрас метавонем карда? Вақте ки дар Япония ин мошино чӣ мешаванд? Солош як зара кӯҳна шудан ки гирифтанд, ин мошино налогшон қимат мешавад ва чӣ хеле ки шумо медонем Япония яке аз давлатҳои тараққӣ кардашуда мутараққӣ мебошад. дар ин давлатҳо мошина одамо дар зиёд ҳайкунанд 7 сол 8 сол 5 сол айш мекунанд, мерава мошина дар салон метабу як мошини дига мегира ва ӯ салон мошина чӣ кор мекунад? Мебарад дар ауксион мефурӯшад. хуб бародаро, ба ҳамин хотир шумо фикр ақидаҳои худтонро дар бораи ҳамин мошино бигем ки оё ҳамино мусрика ҳастанд ё ки не. ва ба ӯ бародаро гуфтанӣ ҳастем ки ин мошиное ҳастанд ки километражошон ай 100 то 150 ҳазор, максимални то 200 ҳазора километраж доранд ва мебинем ки мошиное ки ман майда мекунам 60 ҳазор, 70 ҳазор, 80 ҳазор километражшон гаштагиай. хуб ба он бародаро гуфтанием ки бародарое ки шумо гуфтен мусрика ҳастанд, мусуроро шумо равон мекунем, бибинен чӣ мошиноро мо майда мекунем ва хоҳиш мекунем ки вақте ки чизеро ки тамошо мекунем бо диққат тамошо кунем ва агар ки сухани хуб гуфта наметавонем сухан накунем. ин беҳтарай, ба ҳар як инсона ҳамин беҳтарай. меган забон дар даҳон посбони сар аст бародаро. ба ҳамин хотир хуб бародарони азиз гапа зиёд намекунем ва мегем ки ин 4 мошине ки ҳаст мо ира барои Тоҷикистона майда мекунем ва ба хоҳиши шумо мехоҳед кадом мошина ки мо майда кунем, ӯ мошина мо майда мекунем барои шумо нишон метем ки чӣ хел майда мекунем. аввал гиҷои мошина майда мекунем ва чӣ хел мотори ира мефурорем ва гиҷоша мегирем барои Тоҷикистон ва чӣ запчастош барои Тоҷикистон туғрӣ намегира, мо ӯра дар ҳамин Япония мепархоем. ва бародаро видеои навбатӣ аз Япония бошад рӯзи душанбе интизор шавен, дастгирӣ кунем. фақат шумо бародаро лайкотонро дариқ надорем ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки наврҳои нав ва ҷолиба барои шуморо сари вақт пешкаш бигардонем. боварӣ дорем ки моро мефаҳмем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. агар ба шумо запчастои мошини оригинал дар кор бошад, марҳамат ҳамин бародармон акаи муслим ки дар Япония аст метавонед аз Япония ҳам заказ кунед ва ҳамин бародар дар душанбе магазини запчаст доранд. номерҳои магазини запчаст дар душанбе дар болои экран мешавад, метавонед ки аз ҳамин ҷо дастрас кунед. бародаро ҳатман фикротонро бинависонед ва мошинҳоро чӣ хел реза мекунем рӯзи душанбе барои шуморо пешкаш мегардонем. саломат бошед.